Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон 10 хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Ваҳда, Турсунзода, Хуҷанд, Бохтар мешаванд ва навора то охира тамошо кунед. Чӣ ба ки дар ин навор мо камтара гап мезанем оиди ремонти хона, ремонти шахсан анами хонае ки шумо дидестед ва гап мезанем оиди этажи навастройкаҳо ки чӣ ба этажи баланд хубай, нағзай ва умуман дар бораи ҳамин сохтани навастройкаҳо гап мезанем дар ҳамин навор. Барои ҳамин ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем дар канал ва дар комментария фикри худро оиди навор, оиди хонаҳои фурӯшӣ менависем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама ватсапда фақат сурат ва маълумоти пурраи роӣ кунед. Агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед ки чӣ хели хона дар куҷо ва то чанд сомона шумода дар корае. Бисёр бад гап намезанем, рафте. мегузарем ба якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Якхонага квартира бар сеюм ошёна бинои навастройка мебошад. 30 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Нархаш 140 000 сомониай бо арзонам мешавад. Поёни корвондай пеши мактаб, масҷид одамо зиндагӣ доранд ва ин поёни корвон хеле ки як 3 километр ай поёни корвон баъд идом сар мешавад ва ай идом як 10 километри дига бо мерай 18 километр баъд мошинбозор мешавад. ай мобайни ҳами поёни корвону мошинбозор дар ҳами хона ай поёни корвон 3 километр дур ай. хонаи навбатии фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ва яъни Гарадогда бинои навастройка мебошад. Якхонага квартира 30 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж и чанд бор дар наворон гуфтагӣ будам, хай бо такрор мекунем, и подвалай. Подвал не полуподвалам бигем мешава, хай треза дора, не ки трезаи майдача дора. Нархаш 100 000 сомонӣ бо арзонам мешава, алишам мешава. Ва бародарам ҳам хай гуфтанем ки одамое ки масалан хона надоранд, одамое ки квартирантанд ва пулшон камай, бовар кунед ҳамин вариант мешаватон. Чӣ ба ки ремонт дора, ҳамин медорӣ зиндагӣ мекунед, бо хай як занг мезанед, қайчи савдо мекунед, хай ягон чи агар арзон кунае ҳамин нархаш ягон 90 000 кунае ё ки даже 80 000 кунае, 80 000 даи хона тиллоиай, бовар кунед беҳтарин вариантай. Чӣ ба ки Гипразем ва яъни Гарадог ҷои беҳтаринай, ҳамин медорӣ зиндагӣ мекунӣ бо гуфти хона, бо гуфти соҳиби хона. Ба фикрам хай бинед, варианти хубай ба фикрам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира дар 10 ошона 47 метри квадратиай дар 34 микрорайон ҷойгир аст. хона бо тамоми шароит, ремонти нав, срочна фурӯхтесаша. Нархаш 200 000 сомон, алиш намешава, савдоям дора ва ма ҳамин соҳиби ҳамин хона да аҳсан гуфтагим барои хеле ремонташ. гарани шавқоварае ки ҳамин чанд сум да ҳамин ремонташ сарф кардагиай. Чӣ ба ки якумаш бино навастройкаяй ва дуюмаш анами натиҷаи потолок агар дидеста бошед дар Душанбе ками камаш 5 000 сомонай. ҳамин як комнатара қариб кардан 5 000 сомонай. ҳамин комнатаи средни ҳамин хали натиҷаи потолок кардан. мумкин дар Хуҷанд камтар агар арзон бошад, не ки сахти баъд арзон нест ба фикрам. хай бо оянда дар насиб мо ҳамин камтар корамон камтар шава. мо насиб видео мебаронем ки чанд сум да мешава хонара ремонт кардан, люксовый ремонт чанд сумай, обычный ремонт чанд сум да мешава хона сохтан умуман. лекин анами хона да аҳсан гап нест дар ремонташ ва дар нархаш. ва хонаи навбатӣ боз аз шаҳри Хуҷанд ва ҳозир мефаҳмед ки ба ма пеша ин хонара иқа таъриф кардам, барои он ки ин хонара бинед нархаш чӣ хеле. Якхонага квартира дар 4 ошона бинои навастройка 43 метри квадратӣ дар 31 микрорайон назди прокуратураи вилоятида. нархаш 185 000 сомон, при том что коробкаяй. рости гап ман намедонам ҷои и хуба ё ки хуб неста, ё ки ҷои пештара хона хуба ё ки хуб нестай, лекин агар вопш мехи хонара худша гирем, ба фикрам пештараш хубтар бичем иш. лекин ман шаҳри Хуҷанда намедонам кадом ҷош нағза, кадом ҷош безеб. мумкин ҷои и тиллоӣ бошаву ҷои вай ҷои безеб боша. кадоме шаҳри Хуҷанда мефаҳма, илтимос дар комментария нависен ки ҳамин оиди ҳамин ҳарду хона ки
ҷошон чӣ хелаю ба фикри шумо кадомиш хубтарай? аз наздикиҳои бозори балх бародаро пурсидан шаҳри Душанбе ва дӯстони азиз и ай ҳама хонаи арзоне ки мо ҳамун тарафода ёфтем ҳамияй. Дига айда арзонтари состар наёфтем. Марҳамат рафтем якхонага квартира дар 7-ум ошёнаи бинои новостройка. Айни ҳол бино худаш дар 8-ум этаж сохтестанша 11 этажа мешавад. 57 метри квадратия, квадратураш беҳад хубай, духонагаам баҳазур карда мешавад. ноҳияи Синода Духилай назди бозори Балхай. Нархаш 199 000 сомонӣ, хай 200 000 сомонам бигем мешавад. Бери Монтай коробкаяй. Сохтмона худша 9 сентябри 2021 месупоранд. Сохтмончиш Дилпур сохтмонай. Дом 2 лифт дора. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага квартира дар 2-ум ошона бинои новостройка мебошад. 62 метри квадратӣ дар 14-ум микрорайони шаҳри Бохтар. хона Евролюкс бо тамоми таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. Нархаш 340 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва бародаро ман оиди хонаи диса гап дорум. И соҳибаш нархе хе зарҷат кадаге ба фикрам барои ами 2 этажа буданаш ва барое ки чизу чораш фурӯхта мешавад. Лекин бародаро ҳамқаша гуфтанем ки ай этажи баланд натарсен. Агар новостройка боша, мисол 7-ум этаж боша, 10-ум этаж боша, вообще натарсен. Чиба ки шахсан ман худам дар 7-ум этаж зиндагӣ мекунам, бинои новостройка дар Садбарг. Ягон проблема надорад бародаро. ҳамин медрои лифт чипа мезанӣ, меброи 7-ум этаж, вообще ҳичи ҳис намекунӣ. Фарқ надорад на ай 2-ум этаж, на ай 7-ум этаж. барои ҳамин бародаро ҳамин ҳозира новостройкора натарсен этажҳои баландша бигирен, чиба ки ягон проблема нестай. Лифт 100% кор мекунад, обшам 100% ҳастай, светшам ҳеҷ вақт намекушанд. Ягон проблема надорад. Бо тим более ба фикри мавзи этажи баланд камтар бо хубтарай, чиба ки ҳавош тозаяй ва масалан дар зимистон баҳор да тобистон баҳор да трезара мекушоен, ягон на паша на хомӯшак ягон кас намедурая. беҳтарин ҷоя бародаро. Ва дар вақти заминҷунбиам ҳози домои новостройка монолитни месозам. Яъне ки 12-ум этажи новостройка дар вақти заминҷунбӣ ай 4 этажа бинои советӣ камтар меларза. Қариб ки намеларза бародаро. ҳамин ин қадр мумкин ҷунба тамом. ва боз хоҳиш мекунам аз бародарое ки дар новостройкаҳои Тоҷикистон Душанбеда зиндагӣ мекунанд, этажҳои баланда, яъне аями 5-6 этаж баланд, илтимос бародаро кадометон агар ҳамин видеоро тамошо кардаиста бошен, дар комментария фикри худро нависен. оиди ҳамин тошто ки розӣ ҳастен аз ҳамин этажи баланд, чӣ хел шумо зиндагӣ мекунед? Ба фикрам барои бародарое ки ҳамин фикр доранд хона харем, хона нахарем дар этажи баланд, беҳад фикрҳои шумо дар кор мешаванд. хонаи навбатии фурӯшӣ аз Душанбе мебошад. Дар шаҳраки Шарора ҷойгир аст. 3 дар хона дар 4-ум ошёна 60 метри квадратӣ бинои советӣ мебошад ва домҳои панелиян ино аллакай. об свет ҳамавақта дора, ҳуҷҷатош қоидавӣ, ҳаммом ҷудо, ҳоҷатхонаам ҷудо. дар назди хона мактаб, садик, балница ва мини парк ҳастай, назди роҳи Калондай. ва ҳамқаша гуфтанем ки шаҳраки Шарора касе надона, и раҳи ҳисолмерафтагиай баъди политехникумай ҷоша камтарак аз шаҳр тарай. нархаш 170 000 сомонӣ савдоам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 1 этажа мебошад. 6 сотик замин, 5 дар хона дора. дар Чуянгарон Бустонсарой аз Душанбе ҳамагӣ 35 километр дурай. ай роҳи Калон 3 хона дурун где-то 100 метр дурай. об ва светаш ҳамавақта ҳастай. нархаш 200 000 сомон обменам мешавад. аз тарафҳои Калхоз Россия дархост шуд бисёри бад хонаҳои заминакӣ ва умуман хонаҳои заминакӣ дар Душанбе беҳад бисёри бад бародаро пурсидан дар комментария ва ҳамқаша гуфтанем ки дӯстони азиз дар Душанбе нестай хонаи заминакии арзон нестай, барое ки дар Душанбе беҳад нархи замин қиматай. ина масалан 7 сотик замин, фақат 7 сотик замин дар ҳамин Калхоз Россия 265 000 сомонияй. аҳлишам мешавад, савдоям дора
ҳуҷҷатош 100% ва алиш меша бо ягон квартира. бо агар ягон вариантам доштагӣ бошем пешниҳодшон кунед. ва бо ҳам хаша гуфтанем ки колхоз Россия хичам хали ҳархела мебоша. Якум варианташ колхоз Россия ки сари роҳ дай саршави колхоз Россия ва ҷош вапше беҳад қиматай нархош бастай колхоз Россия ки чиқари дуруншай тарафҳои вапше аэропорт мерава. уҷа ҳам колхоз Россия ҳисоб меша, уҷа хай камтар арзонтарай. Леки умуман хегирем хонаи заминаки дар Душанбе беҳад қиматай. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода 18 сотик замин 3 дар хона нархаш 150 000 сомонӣ дар ҷамоати Работ деҳаи Дехвак дар атрофи лагери Ширкен мебошад. харидори конкретӣ фақат занг занад, нархаш 150 000 сомонӣ савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. лайкро фаромӯш намекунем, ҳатман подписатсия мекунем дар каналмон ва дар комментария фикри худро оиди хонаҳои фурӯшӣ ва оиди навормон менависем. то боз дид дӯстони азиз, барори кор шумода.